шумо бояд бидонед ки каршеринг, такси, любой мошин қати бе пул мисоли кардан мо корда гирифтем медарем ба даруни склад барои борҳоямон. Хубии склад дар чи аст ки дар оне ки мо метавонем ҳатто бо каршеринг ҳам дароем кори худро буд кунем. Арендаи даромадани моро ТрансАльфа ба уҳдаи худ мегирад. Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. имрӯз бародарони мо дар аэропортҳо ва вокзалҳо танқисиҳои зиёд мекашанд, борҳои вазбин доранд. Ман имрӯз бори вазбин дорам ва инро ба Тоҷикистон мехоҳам равон кунам. Ва имрӯз компания ТрансАльфа мушкилии мо ва шуморо ҳал менамояд. имрӯз ман бори вазбин дорам ва онро мехоҳам ба Тоҷикистон равон кунам. Бо компания ТрансАльфа метавонам ин бори худро ба Тоҷикистон равон кунам. Салому алейкум. Бе ака. Бе гирам. Мавлон. Ма. Гир вайкам бур карданги. Салому алейкум. Назин созин саломатиятон хуб. Ака ҳами бор мо на Тоҷикистон роҳи каранда кураж. Ака на 19 кило кижуравон мекрен Душанбе Хуҷанд. Душанбе боша. Дата имрӯза Душанбе вайкнен. Номи отправитель чай? Баҳриддин Ҷалолов. Вай мекрен. Контактора ҳозир менависен ҳамиҷат. Ҳам имзотон мемонен ки ай шумо қабул кардем. Нигоҳ кунен ака ҳозир айҷа мо қабул кардем. Рост равон мекунем. Худо хоҳад соҳ саломат мераса бортон аёҷа ки қабул ки кардан баъд сумша метин мо хеле пешакӣ намегирем. И якмыш дуюмыш ки агар ки худо нишоната яке вайрон мешава бортон ё ки ягон ҷош мешкана чӣ мешава мо вай мекунем ё сумша метиҳем ё ки як танхи бор гирифта метиҳем тон кафолатша ҳо ака раҳмат ака и бе проблема. Раҳмати калом барои меҳмондоритон. Аввал нақл кунед ки ми боре ки ман дар шумо додам чанд қап аз Тоҷикистон мераса? ҳозир так как ҳами границаҳо коронавируса ҳами чиза камтар задержка мекунанд. Бисёр фурора водителёша тест мегиранд, я 8 соат границаҳода меистанд. Барои онқа ай 7 то 10 рӯза насиб мераса. Агар ки коронавирус намешид бо айда тестар ду баробар тестар мерасиданд. И бори мо 19 кило шуд ака и примерно чанд сим мералта мода? Нигоҳ кунед ака мо нархҳомон стандарт не ҳами агар Хуҷанд бошад 49 рубл ай клиенти постоянно бошад 1 кило 49 рубл. 1 кило 49 рубл. Душанбе бошад 51 рубл. Агар объем зиёд ки бошад естественно бо ясм дасм бо арзонтар мекунем барои клиентҳое ки постоянно. Лекин нигоҳ кунед ҳами дар 49 рубл чӣ ва чӣ дохил мешавад. Погруза разгрузочный работу медрояд. Ҳами 49 рубл гарантия медрояд. Агар ки яки бортон раҳда вайрон шидак вайша мо дар гардани мо. Баъд шумо сума пешакӣ наметиҳем. Бортон мерава соҳ саломат мераса баъд сумша меспорем. Беҳтарин. Ҳамиҷа декларатсияш ҳам ҳамиҷа медроя ҳисоба ҳасташ. Даже слежка за товаром любой вақт занг мезана клиент мега ки ака ҳами бори ма дар ҷоя мегем ки границаи Хуҷанда Ӯзбекистона ки Тоҷикистонда дуромад ҳамеша ҳам как положено мегем. Баъд охранаи ҳамин грузам вай мекунад ҳамин нархда медрояд. Якмыш ки ҳамин складно полностью агар ҳамин даги бошем периметр хати ҳама ҷо камера заги вай кардаги дигимыш ки мо непосредственно контракти прямой хати милиция дорем баъд поддержка аз тарафи правительства Москвы дорем хел связёмон назай. Ҳамин чӣ коре ки дурунда мешавад датчики движения ҳаста рост мулисада мерава уже автоматически вай заявка мебияд ки коргарои ман ҳастан ё нестан мо байни 5-4 дақиқада уже ҳамиҷа мешавад. Бо поезду бо ҳавопаймо нархш дигартар мешавад ё ҳамон нарх мешавад? Агар ки самолёт хати бошад бори бисёр не ягон лични веши бошад 350 рубл мешавад. Ана роҳи оҳан и дуюм этапи мо. ҳозир якум этапи мо ҳами фура хати мошин хати равон мекунем баъд самолёт ягон документи важный бошад. Яъне ки ба самолёт шумо фақат документ равон мекунед? Фақат документ не. Ягон чизе ки срочный бошад. Ҳами бояд ки ҳами грузе ки срочно рафтан дар кора габаритш калон нест. То чанд кило шумо самолёт бора мегиред? Отдельно договорённость хати ҳар як клиент дорем. То есть чанд сум фешмо нарх шавад? 350 рубл. А поезд бошад чӣ? Поезд бошад бо 2 рубл айда арзонтар мешавад. ҳозир дуюм этапи мо хати роҳи оҳан контракт басидесем. ҳозир якум этап мо тайёрии запуск кардагем, дуюм этап мо роҳи оҳан хати равон мекунем. Ӯ бе проблема. Худо хоҳад ҳами ба рӯзои наздик ҳамеша ҳам ташкил мекунем.
Следующий этапи мо холодильника, нами холодильникро мо ҳузи тайёр кардесим ака. Техникао оборудование барои хинг мекардаги мемонем, барои скоропортящиеся продукты. Амҷера тайёр кунем, ояндада мо скоропортящиеся продуктам равон мекунем. Баъд як специалисти нағзи ҳами соҳарам ба кор мегирем ки ҳами соҳара контрол кунад. бо тариқи самолёт чанд қаба ҳамин документи ман рафта мерасад ба Тоҷикистон? Барои равон кардани самолёт қати ҳамин чанд килои бошам мо ҳам қадар равон мекунем ака. Я рӯз дуруст пас ҷамъ карда равон мекунем самолёт. Беҳтарин. Худо хоҳад и системао налажнем. Мо складои худмона дар Хуҷанд дорем, мо складои худмона дар Душанбе дорем. Яъне ки аз склад аз Душанбе мебиёнд мегиранд. Ҳамин бор ки расид занг мезанам, мегӯям ки акай Баҳриддин бортон соху саломат омагия, биен қабул кунем. Агар ки шумо натонистен омада, натонистен як рӯза, ду рӯза, се рӯза, храненишам ҳамуҷа под охраной истодан мегирад, ягон проблема нест. Хеле нест ки фура омада, фура мега ки тез фура мара холӣ кунен, бифурорен ман рафтанам дар кора. Баъд бор дар кӯча мемонад. Хеле ҳолатҳо чанд ҷуда шудагие, мо ҳамин ҳаракат мекунем ки ҳамин сервис беҳтарин сервис ҳамин ай рӯи вайш бошад. Баъд бисёр коммерческий груз в основном, ай 100 кило. Донвеш самое главное равона мекунем ака. Аминҷон, мисоли гап маҳсулоте ки ман дар шумо ҳозир дестам, наборе ки ман дар шумо дестам, ира упаковкашу, храненаш дар склад, ҳамин чизора мисоли гап нархаш чанд сум мешавад? Ҳамин нархи ки аввал да гуфтем, ҳамина зиёд накам накунем. Қая ки кам бо скидка мекунем, не ки зиёд накунем. Барое ки ҳастанд компаниҳое ки бора қабул мекунанд, упаковкаша отдельно мегӯянд, хранениша отдельно мегӯянд, иша отдельно мекунанд. Мо ҳаракат мекунем ки ҳамин клиентҳои мода максимально удобно бошад. Бале, беҳтарин. Аминҷон, ин қадар сертификат, ин қадар сипосномаҳо, дипломо, ин аз они кист? Давраи студентимон сар карда то ҳамин рӯза хеле ҷоуда ҳам иштирок кардаги будем, ҳам ҷои якма гирифтаги будем. Агар аҳамият тен аминҷа лучший иностранный студент России шудаги будам. Вай болутараш лучший студент года Санкт-Петербурга шудаги будам. Аминҷа благодарственное письмо от правительства Санкт-Петербурга. Иҷашта вай благодарственное письмо от консульства, ай Тоҷикистонам, ай вазоратуам сертификати чизо ҳастай. Иҷа оли ҳамаш неста, ка иҷа ака основноиша оли як павкачаи дига ҳам хехонада истодагия. Машаллоҳ. Меган ку ҳамин чӣ хеле ки роҳбарияти компания боша, компания ҳам хел мешава. Любой урус бисёр вақт ҳамин дастафшикое ки грузшона меоранд мошин қати, ҳамин урусҳо меян медроянд, ки клиентҳои урус ҳам дорем. Мебиан кай ки медроянд қоғаз доданда, мебинанд, мегӯянд о бе ки тоҷико ҳам хеле ҳам мешидиам. Якмуш ки хеле склад доранд, хеле условия доранд, офис доранд, мебинанд ки ваян мо тоҷико бо хела обрӯи тоҷикои худмон баланд мешавад. Аминҷон, ту бори ҳамватанони қадим ман фахр мекунам.